салом бинандагони азиз, барномаи ахбори озодиро бо охирин таваллути тоҷикистону ҷаҳонпай мегирем. ҳоло таваҷҷӯҳ кунед ба мавзӯи барномаи имрӯз 2 июни. эмомалӣ раҳмон ва президенти Покистон дар Исломобод дар бораи иқтисоду вазъи амниятӣ гуфтугӯ карданд. сокинони Восеъ ки моҳи гузашта шоҳиди борону сел шуданд, акнун тундбод боми хонаҳо ва дарахтони ин минтақаро кандааст. шамолое ки даре телевизорҳои Европа мебинед гирдбод, туфон. Алам хеле шида мешав барноми худо. бо зиндонӣ шудани гурӯҳе аз аъзои раисияти ҳизби мамнуи наҳзати исломӣ дар 5 соли пеш наздикони онҳо низ азият мекашанд. ҷанҷоли калон шуда буд. духтари хоини террорист гуфтам, хали бигем ки ҷудо шуд. эмомалӣ раҳмон раиси ҷумҳури тоҷикистон имрӯз дар исломобод пойтахти Покистон буд. ӯ зимни сафари расмияш ки 2 июн ба поён мерасад бо раҳбарони ин кишвар дар бораи ҳамкориҳои дуҷониба ва ояндаи Афғонистон гуфтугӯ карданд ки ҳам бо Тоҷикистон ва ҳам бо Покистон ҳамсоя мебошад. ҷонибҳо метарсанд ки нооромиҳои афзоянда дар Афғонистон мабодо ба вазъи ду давлат таъсири манфӣ нагузорад. тоири сафар гузориш медиҳад. раис ҷумҳур Эмомалӣ Раҳмон ва нахуст вазир Имрон Хон дар бораи вазъи амниятӣ ва ҳамкориҳои иқтисодӣ гуфтугӯ карданд, ба хусус дар бораи рафтани нерӯҳои Амрико аз Афғонистон ва нигарониҳо аз ояндаи ин кишвар. ҷузъиёти гуфтугӯҳо маълум нест. пеш аз ин мулоқот Эмомалӣ Раҳмон бо ҳаёти васеъ бо Шоҳ Маҳмуд Қурайшӣ вазири умури хориҷаи Покистон гуфтугӯ дошт ва вазири покистонӣ дар саҳифааш дар Твиттер навишт ки ҳамкориҳои дуҷониба баррасӣ шудааст. дар пай ин ҳама гуфтугӯву мулоқотҳо ду тараф 10 санади ҳамкорӣ имзо карданд, аз ҷумла дар бораи нақлиёт ва борбарӣ ва мубориза бо фасоду ришвахорӣ. аммо дар ин миён ҳеҷ хабаре дар бораи сарнавишти Каса ҳазор, як тарҳи азими минтақавӣ нест ки бояд нерӯи барқи Тоҷикистонро ба Покистону Афғонистон бирасонад. тарҳи мазкур 5 сол пеш оғоз шуд ва барои иҷрои он $100 миллион харҷ шудааст. ҳоло ки нерӯҳои амрикоӣ аз Афғонистон мераванд ва нигаронӣ аз бозгашти толибону нооромӣ зиёд аст, сарнавишти тарҳам номаълум аст. тоҷикистон дар гузашта Покистонро ба ҳимоят аз толибон муттаҳам карда ва гуфтааст ҳукумати он кишвар бояд кӯмак ба ин гурӯҳи тунравро бас кунад. исломобод ин иддаоро беасос медонад. бо вуҷуди чунин радду бадалҳо Тоҷикистону Покистон доду гирифту тиҷорати зиёд доранд ва соли гузашта ҳаҷми он тақрибан $50 миллион ташкил додааст. салом, агар хату хабар мехоҳед мо дорем. навиди бомдодӣ, сархати хабарҳо, ахбори Тоҷикистон ва ҷаҳон, гузоришҳо ва таҳлилҳо. чӣ мегузарад ва чаро? донистан фаҳмидан аст. замима ё апи моро бигиред. меравем ба ҷануби Тоҷикистон. сокинони минтақаи Кӯлоб ки моҳи гузашта аз борону сел зарар диданд, акнун аз бедодии тундбод ранҷ мекашанд. кумитаи ҳолатҳои фавқулода то андозае зарари расида аз вазиши боди сахти чанд рӯзи ахирро ҳисоб намудааст. дар ҳамин ҳол мардум дар суҳбат бо Маҳмудҷони Раҳматзода гуфтанд, шамоли пуршиддат бештар ба торнадо шабоҳат дошт ки дар гузашта мушоҳида накардаанд. тундбоди шаби 30 ба 31 май боми ин хонаро кандааст. аз шамоли сахт манзилу боғи сокинони деҳаи кадучии ноҳияи Восеъ ва ҳамчунин чанде аз иншоотҳои давлатӣ осеб дидаанд. ина хуна, на дарахт, агарот. ҳамаи чӣ мехоҳ, ҳамаи чӣ мехоҳ, на хайди десте нохӯй, ҳамаи чӣ мехоҳ. амирҷон амиров 58 сол дорад, вале бори аввал шоҳиди тундбоди сахт шудааст. ранги навид шамолое ки даре телевизорҳои Европа мебинед гирдбод, туфон. алам хеле шида мешав барноми худо. шавбру дидем охир як ҳодиса буд. сокинон мегӯянд ки шамоли он шаба на танҳо дарахтон, балки одамонро ҳам аз по афтондааст. хадам берун биромадам, хидмат шамол вардошт, гирад айдам биромад шамол вардошт, дарам дур латтоки об партофташ. ҳам вардошт, дарам дур латтоки семити партофташ. ай хидмат куя бало кам қапидам илавуч кардам. раҳбарони ноҳияи Восеъ мегӯянд зарари расондаи тундбодро ҳисоб мекунанд. кумитаи ҳолатҳои фавқулода ба сокинон гуфтааст ки ба касоне кӯмак карда мешавад ки хонаҳои худро суғурта карда бошанд, аммо ин ниҳод то ҳол ҳаҷми умумии зарарро эълон накардааст. Маҳмудҷон Раҳматзода, Радиои Озодӣ, ноҳияи Восеъ.
дар шимоли тоҷикистон бошад пизишк ва яке аз раҳбарони пешини ҳизби ҳоло дар кишвар мамнуи наҳзати исломиро ба зиндон маҳкум карданд. нисбати мирзои ҳоҷи муҳаммад моҳи феврали имсол бо иттиҳоми узвият дар созмонҳои мамнӯ парванда боз карда буданд. ҳоло пайвандони маҳкумшуда ба авфи эҳтимолӣ дар моҳи сентябри соли ҷорӣ умед мебанданд. мулораҷаб юсуфӣ бо ҷузъиёти бештар. мирзоқул ҳоҷиматов аз сӯи додгоҳи ноҳияи 8 ба 5 соли зиндон маҳкум шуд ва ҳукми ӯро рӯзи 1 июн дар бинои сезои рақами 2 шаҳри хуҷанд эълон карданд. вакили мудофиъ гуфт аз болои қарори додгоҳ шикоят мекунад. мақомот дар бораи парвандаи ҳоҷиматов ва иттиҳоми ӯ расман шарҳ намедиҳанд. алайҳи ин сокини ноҳияи 8 бо иттиҳоми узвият дар ташкилоти экстремистӣ ё бар асоси иловаи 3 моддаи 37 кодекси ҷиноӣ парванда боз карданд. пайвандонаш мегӯянд дар бораи парванда зиёд намедонанд ва ҳамин қадар медонанд ки далели аслӣ зидди мирзоқул ҳоҷиматов як навиштаи ӯ дар фейсбук аст. ҳоҷиматов яке аз корбарони фаъоли фейсбук буд ва солҳои ахир асосан ҳамчун пизишк дар бораи масъалаҳои беҳдоштӣ изҳори назар мекард. дақиқ нест ки кадом навиштаи ӯ боиси зиндонӣ шуданаш гардидааст. баъди оғоз шудани тафтишот алайҳи мирзоқул ҳоҷиматов худи ӯ дар ин бора чизе нанавишта буд. наздиконаш мегӯянд ба бегуноҳии ӯ бовар дошта мунтазири ҳукми одилона буданд. фарҳод ҳоҷиматов писари мирзоқул ҳоҷиматов ба радиои озодӣ гуфт падараш аз соли 2015 ба ин тараф бо мақомот ҳеҷ мушкиле надошт. пайвандони мирзоқул ҳоҷиматов зоҳиран аз зинаи болои додгоҳ интизории зиёд надоранд ва умедашон ба афви моҳи сентябр аст. бархеҳо дар тоҷикистон интизор доранд ки моҳи сентябр ба муносибати 30-солагии истиқлолият дар тоҷикистон афви маҳбусон эълон мешавад, ҳарчанд мақомот то ҳол дар ин бора расман ҳеҷ шарҳе надодаанд. мирзои ҳоҷи муҳаммади 63 сола ё мирзоқул ҳоҷиматов дар гузашта дар мақоми муовини раиси ҳизби наҳзати исломӣ дар вилояти Суғд кор карда ба қавли наздиконаш моҳи апрели соли 2015 бо хоҳиши худ аз сафи ҳизб берун шуда буд. ба иттилои наздикон мирзои ҳоҷи муҳаммад дар пурсиши муфаттишон низ гуфтааст фаъолияти сиёсӣ надорад ва бо аъзои пешини ҳизби дар кишвар мамнуи наҳзати исломӣ дар иртибот нест. гузориши мулораҷаб буд. зимнан имрӯз аз зиндонӣ шудани гурӯҳе аз аъзои раёсати ҳизби мамнуи наҳзати исломӣ 5 соли расо сипарӣ шуд. зиндонӣ кардани ин афрод таъсири амиқе ба зиндагии хонаводаҳои онҳо доштааст ва ҳамкорони мо дар ин бора матолиби доранд. 5 сол пеш зиндагии даҳҳо оила дар тоҷикистон ба таври бесобиқа дигар шуд. 2 июни соли 2016 14 узви раёсати ҳизби дар тоҷикистон мамнуи наҳзати исломӣ барои муддатҳои зиёд ва 2 тани онҳо ба ҳабси абад маҳкум шуданд. яке аз онҳо ҳамсари Савринисо Ҷурабекова аст. ӯ мегӯяд рӯзҳои аввали содир шудани ҳукм писари калонияш аз сӯи афроди номаълум таъқиб шуд. баъдан мақомот худи ӯро бо писараш ба пурсиш даъват карданд. ҳамон ҳукме ки мо вай карда будем дар дасти ман омада буд, ҳамон ҳукма ман ӯ тараф равон кардем ки шавҳари ман мисол бегуноҳиш тасдиқ шавад, барои ҳамин ки ҳақ надошти ҳамон чиза равон кунӣ гуфта. Савринисо Ҷурабекова ҳамсари Маҳмадалӣ Ҳаид, як узви зиндонии раёсати ҳизби дар Тоҷикистон мамнуи наҳзати исломӣ бо 2 фарзандаш танҳо зиндагӣ мекунад. писари сеюм ва бузургаш дар хориҷ аст. бо вуҷуди фишорҳо хонавода талош дорад барои исботи бегуноҳӣ ва ҳуқуқҳои зиндонии худ дифоъ намояд ва ҳамзамон бо рӯзгори сахте даст ба гиребон аст. Савринисо бо шавҳараш дар як сол 2 дафъа ҳар бор барои муддати 2 соат дидорбинӣ мекунад. 3 моҳда як бор дачка мекунем. ҳар моҳ 500 сомонӣ месипоранд. қайсангилом ҳар моҳ навбат карагиян ҳар моҳ 500 сомонӣ месипоранд. аммо мегӯяд асосан пешбурди рӯзгорашон аз кӯмакҳои пайвандони шавҳараш аст ки ӯву фарзандонашро дар ин шароити мушкил танҳо нагузоштанд. нилуфар раҷабова духтари раҳматуллоҳи раҷаб узви дигари зиндонии раёсати ҳизб аст. пас аз зиндонӣ шудани падар шавҳараш бо баҳонаи 2 фарзанди маъюб доштан аз ӯ ҷудо шуд. вақте ки меомадан пушти дар зада буданд, ҳам бигем ки ҷанҷоли калон шуда буд, духтари хоини террорист гуфтам, хали бигем ки ҷудо шуд. бале зиндонӣ шудани 14 узви раёсаташ ва созмони тундраву террористӣ эълон шудани ҳизб сабаби қатъи фаъолияти он дар Тоҷикистон ва фирори даҳҳо узви он ба Аврупо шуд. мақомот кӯмак кардани онҳо ба хонаводаи зиндонiyonро низ манъ карданд.
коршиносон ҳамаи инро як зарбаи фарогир мешуморанд. Многие были арестованы, другие сбежали за границу. Их родственники, которые остались, жены, дети этих людей заключения. تعداد زندانی شدند، تعداد به خارج کشور فرار کردند. نزدیکانشان، زن و فرزندان زندانی شده ها که در تاجیکستان ماندند، زیر تعقیب و فشار قرار گرفتند. ما موردهای مجازات دست جمعانه را مشاهده کردیم. زیر فشار از سوی مقامات قرار گرفتند، تعداد از نزدیکان خود دست کشیدند. دیگر موردهای فشارها بود. در خارج نیز حالتهای کوشش بازداشت کردن اعضای حزبی در تاجیکستان ممنوی نهضت اسلامی و در رابطه استفاده اینترپول را مشاهده کردیم. سبب را مقامات تاجیکستان طور شرح می‌دهند که گویا این حزب در آشوب نافرجام 4 سپتامبر سال 2015 دست دارد. در این آشوب بر رهبری عبدالحلیم نظرزاده، معاون سابق وزیر دفاع تاجیکستان 10 نفر کشته شدند. رهبران حزب که در خارج برای بنیاد یک ائتلاف مخالفان تلاش می‌کنند، دست داشتن خود را در حادثه‌های ماه سپتامبر سال 2015 رد می‌کنند و آن را بهانه‌ای برای از صحنه سیاسی بیرون کردن خود می‌نامند. дирӯз қалби паҳлавони маъруф ва поягузори самбо дар тоҷикистон пас аз бемории тӯлонӣ аз тапидан боз монд. маросими видоъ ва дафни исмат абдуллоев дар душанбе баргузор гардид. хидматҳои исмат абдуллоев дар рушди варзиш ва бахусус гӯшти милливу озод, самбо ва ҷудо дар тоҷикистон беандоза дониста мешавад. ҳамкоронам нарзлои латиф ва амриддин олимов дар маросими ҷанозаи ин паҳлавони номдор иштирок доштанд ва гузоришро ҳамроҳ мебинем. ҳампешагонаш дар гузашти исмат абдуллоеви 77 соларо талафоти бузург медонанд. як рӯзи вазмин, як рӯзи мусибат ба тамоми варзишгарони ҷумҳурии тоҷикистон расид. акаи исмат абдуллоев ҳазорон мартаба парчами ҷумҳурии азизамонро дар мусобиқаҳои дохилӣ ва байналмилалӣ баланд бардоштанд. исмат абдуллоев беҳтарин мураббии тоҷикистон дар асри 20 эътироф гаштааст. ҳамчунин соли 1975 ба қатори 10 мураббии беҳтарини иттиҳоди шӯравӣ оид ба самбо дохил шудааст. ӯ замоне номдор шуд ки дар ҳамон сол шогирдаш саидмӯмин раҳимов қаҳрамони ҷаҳон гардид. дар давраи шӯравӣ чемпиони шӯравӣ шудан, чемпиони вай бисёр қим буд, барое ки дар онҷа 15 ҷумҳурӣ ва шаҳрҳои Москва, Ленинград баромад мекард. баъди марги исмат абдуллоев наздикони ӯ корашро идома медиҳанд. маҳмуд абдуллоев бародарзодаи ӯ дабири кулли федератсияи самбои тоҷикистон ва довари дараҷаи байналмилалист. умуман соҳаи варзиш як шахсиятро аз даст дост ки барои тоҷикистон хизмати бисёр кардааст. исмат абдуллоев пеш аз мураббӣ буданаш варзишгари номдор буд. ӯ дар ҳайати дастаи мунтахаби самбои тоҷикистон соли 1971 дар спартакиадаи халқҳои иттиҳоди шӯравӣ ба панҷгонаи беҳтаринҳо дохил шудааст. ва бо фармони вазири маорифу илми тоҷикистон хонандагони синфи якум аз 3 июн ва муассилони синфҳои 2 то 11 аз 7 июн ба таътили тобистона мераванд. ин тағйирот дар ҳолест ки аксар сокинону волидон аз тӯлонӣ ва мушкил будани таҳсили кӯдакон дар синфхонаҳои гарм шикоят доштанд. бо қарори қаблии вазороти маориф таҳсили мактаббачаҳо бояд аз 7 то 14 июн идома мекард. ин хабари охири барномаи имрӯз аст. ташаккур аз шумо ки то ин лаҳзаҳо моро ҳамроҳӣ кардед. хабаргузоришҳои дигар чун ҳамеша метавонед дар сомонаи радиои озодӣ зернишони www.ozodi.org бихонед. фардо шумо аз онро бо хабарҳои нав мунтазир хоҳем буд. худро эҳтиёт кунед ва худо нигаҳдор.